салом алейкум, хушомадед ба канали Ширин Иброн ва ҳуқуқшинос. Ҳаминро гуфтаниям ки бисёр инсонҳо ба ман муроҷиат мекунанд дар бораи гирифтани хати вафот, яъне ки наздикони онҳо агар вафот кунанд, падар ё модар ё фарзандони падар ё ки ҳамсар, онҳо мехоҳанд ки тезтар хати вафотро гиранд ва аз куҷо гиранд баъзеаш намедонад. ҳаминро гуфтаниям ки ин рӯзи сияҳ худо нишон надиҳад, аммо ин хоҳем нахоҳем ба сари ҳар як оила меояд, хо дар пирӣ хо дар ҷавонӣ. барои ҳамин бояд мо донем ки ин хати вафотро аз куҷо мегиранд, чӣ хел мегиранд, дар асоси кадом документ мегиранд. ҳаминро гуфтаниям ки агар нафаре ки дар беморхона вафот кунад, ҳатман ҳамон аз беморхона ҳамон шаҳодатнома дар бораи вафотро медиҳанд. агар ки дар хона вафот кунад, ҳамон поликлиника ҷои зист, ҷое ки қайди ҳамон регистратсияи инсон аст, аз ҳамон ҷо аз поликлиника ҳамон шаҳодатномаи яъне ки вафоти ҳамон инсонро медиҳанд. шаҳодатномаро аз хати вафот фарқ кунед. аввал шаҳодатномаро гирифтан лозим, баъд хати вафотро гирифтан лозим. ҳаминро гуфтаниям ки шаҳодатнома чӣ гуна мешавад. ана шумо бинед, ин дар Русия аст, дар Тоҷикистон ҳам чунин аст. ана ҳамин шаҳодатномаи вафот мешавад, яъне ки яъне шаҳодатномаи тиббӣ ҳамон шахси вафот карда. дар ин ҷо пурра ному насаби вай навишта мешавад, вай зан аст, мард аст, соли таваллуд аст, ҳама ҷои қайдаш ва чӣ хел вай вафот карда, сабаби вафоташ, рӯзи вафоташ, чӣ хел вафот кард, бо кадом сабаб вафот кард, ҳамаи ӯ пурра бинед ки навишта мешавад дар ҳанами шаҳодатнома дар бораи вафот. шаҳодатномаи тиббӣ мегӯянд инро, шаҳодатномаи тиббӣ дар бораи ҳамун шахси вафотшуда. инро дар тамоми давлат медиҳанд, на ин ки дар Русия ва дар Тоҷикистону дигар ҷо. дар тамоми давлат анамин шаҳодатномаи тиббӣ дар бораи вафотро аввал ҳар як ҳамун инсон, наздикони ҳамун шахси фавтида ан ҳаминро мегиранд. вақте ки инро гирифтан, баъд ба куҷо мераванд? Ба идораи ЗАГС, яъне дар Тоҷикистон САШ мегӯянд, сабти асноти ҳолати шаҳрвандӣ. ан ҳаминро ки гирифтан, баъди ин ҳамун шахси наздики ҳамун инсоне ки вафот кардааст, паспорти худашро мегирад, яъне паспорти шахси вафотшударо мегирад. ана ҳамин шаҳодатномаи мана дар бораи вафотро мегирад, шаҳодатномаи тиббӣ дар бораи вафотро. ҳамин се ҳуҷҷат қатъӣ ба куҷо меравад? Ба идораи ЗАГС меравад. ба идораи ЗАГС меравад барои гирифтани яъне ки хати вафот. яъне ана ҳамин хати вафот аст. мана бинед, ин дар Русия аст, ин свидетельство о смерти. дар Тоҷикистон ҳам чунин аст, хати вафот. дар ин ҷо бинед ки ин шаҳодатнома яъне свидетельство о смерти мешавад. дар Тоҷикистон ҳам чунин аст, дар тамоми давлатҳо чунин аст. яъне ба шумо фаҳмодам ки дар асоси кадом ҳуҷҷатҳо гирифта мешавад. вақте ки паспорти ҳамун шахси фавтида дар дасти шумо аст, шумо барои анамин свидетельство о смерти, барои хати вафот гирифтан онро мебаред ба идораи ЗАГС. фаромӯш насозед ки вақте ки хати вафот ба шумо медиҳанд, паспорти анамун шахси фавтидаро мегиранд, дигар ба шумо намедиҳанд онро. барои ин чӣ кор кардан лозим? паспорти анамун шахсе ки вафот кардааст пурра чанд то нусхабардорӣ кунед, аз саҳифаи аввал то охир копия кунед, дар хона монед, чунки рӯзе мешавад анамон нусхаи паспорти шахси вафот карда ба шумо дар кор мешавад дар зиндагӣ ва шумо баъд мекобед, баъд маҷбур мешавед ба архиви ЗАГС рафта ҳамонро нусхабардорӣ карда гиред. чунки дар таҷрибаи корӣ бисёр дидам, дар баҳсҳои судӣ, дар баҳсҳои гирифтани мероси падару модар, ана ҳамин паспорти ҳамон шахсият нусхааш дар кор шуд ва рафта маҷбур аз ҳамон идораҳои ЗАГС, аз архив ариза дода интизор шудем ва ҳамон нусхаи шуносномаи ҳамон шахси вафот кардаро ёфтем. баҳсҳои зиндагӣ зиёд аст. барои ҳамин аввал паспорти ҳамон шахси вафотшударо копия карда, нусхабардорӣ карда гире, якчанд экземпляр аз саҳифаи аввал то охир, баъд рафта хати вафот гиред, чунки дигар он паспортро ба шумо намедиҳанд. барои ҳамин хати вафотро ки гирифтед, фаромӯш насозед ки дар хати вафотро як маротиба медиҳанд. агар гум кардед, дубликат медиҳанд. ин ҳуҷҷати асосӣ аст. барои ҳамин дар гирифтани ҳуҷҷат эҳтиёткор бошед.
ва ҳамавақт ба шумо гуфтаниам ки саволҳо бошад дар комментарияҳо нависед ва хоҳиш мекардам видеоҳои манро лайк монед, чунки ба дигарон равад. зиёд нафарон ба ман савол медиҳанд, оиди гирифтани анам хел ҳуҷҷатҳо менависанд. на ҳама вақт ман вақт дорам ба саволҳои онҳо ҷавоб гардонам, имконият надорам ва барои ҳамин хоҳиш мекардам ки лайк монед, то ки дигарон низ бубинанд. хоҳем нахоҳем ҳамин ҳуҷҷатҳо барои ҳама лозим мешаванд, чӣ дар тоҷикистон, чӣ дар русия, чӣ дар дигар давлат, то ки дигарон бидонанд дар оянда сарсону саргардон нашаванд, идора ба идора нагаранд ва бидонанд ки дар асоси кадом ҳуҷҷатҳо хатти вафот мегиранд ва ин хатти вафот барои чӣ лозим аст, барои кӣ лозим аст, бояд ки бидонанд. хатти вафот ҳуҷҷати асосӣ аст ки барои наздикони ҳамон шахси вафот карда. саломат бошед, бо мо бошед, ба канали Ширин Эброн ва обуна шавед, лайк монед.